барои чӣ ман ин қадар пули зиёд сарф мекунам, лекин бачаи ту ягон пешравӣ надорад? ба фикри ман ин суханҳоро ҳазорҳо занҳои тоҷик шунидаанд. ин наворро хуб тамошо кунед ва ба шавҳарҳоятон ҳатман равон кунед. Падарони азиз, то синни 12-солагӣ кӯдак метавонад ки ба ягон чиз ҳавасе надошта бошад. Сабабаш дар генетикаи модараш ё ин ки авлоди модараш нест. Сабаби асосӣ дар сохтори психикаи кӯдак аст. кам кӯдаке аст ки аз кӯдакӣ ба ягон чиз сахт ҳавас кунад, ба мисли омӯхтани забонҳо ё ин ки ба машқ рафтан. То 12-солагӣ оҳиста оҳиста онҳо ҳавасҳояшон пайдо мешаванд ва шумо дар ана ҳамин вақт бояд онҳоро дастгирӣ кунед. суханҳои ба мисли як дунё пула сарф кардем, партофтӣ, нахондӣ, ҳалли роҳи мушкилӣ нест. кӯдак метавонад ки то 12-солагӣ як рӯз теквондо равад, як рӯзи дигар ҳаваси шахмотро кунад ва ин 100% норма мебошад, агар ягонтаи ин шуғулҳоро то охир аз худ накунад. фикри худро ҳатман дар комментарияҳо нависед. саломат бошед, то боздид.